Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бачаҳои оча. Чӣ хеле ки хай дидестен дар ки ҷо қарор дорем. Бутлерова 4, яъне Бутлерова 4, метро Билаева, метро Калужский. Бародарҷоно, дидестен доктор Риадам аспирин. Бародари тоҷики хидмон, ҳамноми ма Комронҷон ҳаминҷада чашни клиникаҳои кадагиай. Барое ки ҳамин тоҷикои мо бисёри баъда хали намедонанд куҷо обращение кунанд, бисёрш мара занг мезананд, ака намедонем пеши ки муроҷиат кунем, намедонем куҷо равем. ҳамин бародар инаҳои кадаи намо омадем, айни ҳол дар ҳамин клиника қарор дорем. Бародарҷоно, чӣ гуфтанем, ҳозир полни мо шумо дар нишон метем чӣ чизои хуб астанд ва даже нархномаҳошон ҳамаш ҳастанд ки мақсад ягон дурӯғ, ягон фреб нестад дар инҷо. Метонем бо нархи арзон биёен пеши доктор. ҷа докторои хидмонай ба забони хидмо гап мезананд. Мақсад ба нархи арзоне ки шумо мехоҳем ҳамхалиша ёфтем. Рафтем. Салом алейкум акай Конго, салом алейкум тамоми мардуми Тоҷик, мардуми муҷир. Акай Конго аз сабаби ки ман чанд соли охир аст дар шаҳри Москва корро фаъолият мекунам ҳамчун табиб. Ман рӯзҳо мебинам ки мардуми мо бисёр ҳам бо мушкилиҳои калон аз сабаби ки ҳуҷҷатҳояшон надоштани ҳуҷҷатҳо ба мушкилиҳо рӯбаро мегарданд, аз сабаби ки дар дигар клиникаҳое ки муроҷиат менамоянд аз сабаби нархҳои қимат, аз сабаби набудани маблағ. Аз ҳамин сабаб ман ба хулосае расидем ки ҳамин клиникаро кушодем. Клиникаи мо айрии прескуранти муайян ки нархҳои муайян ҳаст кор менамояд. Дар клиника мо сар карда аз ҳомиладороне ҳастанд ки давотшод мемонем шуна, яъне ки ба қайд мегирем ҳомиладорҳоро, занҳои ҳомиларо тамоми намуди справкаҳо додам. Справка медкнижка, тамоми намуди ҳуҷҷатҳо. Чӣ ҳуҷҷате ки дар ҳамин медицина дар кора шумо мекунед? Чӣ ҳуҷҷат дар кора мекунед? Мошаллоҳ. Дар клиника боз мо бисёртар ҳам направлени диагностика, ҳам направлени лечение, ҳам направлени соҳаи ҷарроҳиро бисёртар такя мекунем ба ҳамин соҳаҳо. Бисёр мехоҳем ки ҳамовақт ҷарроҳии эндоскопӣ гузаронем, ҷарроҳие ки барои мардум хизмат мекунад. Хулосата тайёре ки барои мардуми муҳоҷир бо як нархи, бо як шароити, ҳама шароит ҳаст. Прескурант ҳаст, прескуранти мо прескуранти муайян дорем. Агар медиан рӯи ҳамин кор мақсад ихелайда бачаоча ака ҳамноми ман ҳамин гапҳоя мехоҳам бояд бугум дар хел. Мисол чӣ хел яхеҷода мисол занг мезанам ба телефон 2000 мегӯям ва бечора биёд 10 000 шам мегирам. Ҷои халӣ коро неста. Прескурант медиан ҳамаи
Tamam Hamma narxаш tabii bu mebina, hasta. Ama tabii bu saglasi hasta. medure ko. Ha registrator adam beşine administratif muhammed namul narxnumu dence zeriye. Mebina hamın narxnuma tabii bu mefalman kadın anazoya yo kadın namudi hizmetler söyleniyor aslında ne şapa memur ayrı hangi hisokada mespuran. Agar yagun kaza yagun polis yoti talep eden betunan ki şahsen bamazan. Daxili zan Zaman şahsen zan. Номеро хитам муним дар Ne kuzman memnunum. Tamam bak. Tamam. Tamam. Дӯстам чӣ гуфтаним шахсан худам дар кулли ҳамин кормандо дуо раҳмат мегум аврашини хуб доштан насамдили ба ҳурмат ба иззат гап задан ҳарияташ бениҳоят ҷои хуб ҳуй кардӣ табрикат мекунам мақсад бисёр шахсое буданд ки мо дар занг мезанам акаки ҷон муроҷиат кунем намедонем айни ҳол ман хирсан шудам ки бародари тоҷики мо омада дар ин шаҳри русия хеле клиника ободи хушрӯ ба номи доктор Риада медицина аспирин ҳуй карда боз як бори дигар Ama klinika set klinikayı doktoriyat ve aspirin است ki نه تنها از این سه در اینجا هست باز در دیگر شهر مسئله هست لیکن این رو مو مصرف کردم مو مصرف گرفتیم اسمش بریم با منفعتی مردمی موجود خلاصه چی گفتن موجود رو که مرحمت بیاین بدیلی پا اولش ما میخوام که اون کس بیمار نشه اولش ما میخوام که همه در سلامتی خوب میخوام اگر یکون مشکلات شد مرحمت زنکای هم میتونن بیان بیرین هر لبای دوره ما در اینجا شده میبینیم از همه چیزی میبینیم که بسیار با همین مشکلات روبرو میشن ҳомиладорӣ дар учёт мегирем. Дӯстон чӣ хеле ки хитон фаҳмидем агар бошад занакое ки дар учёт мехоҳанд монанд ҳомиладоранд метавонанд бо ҳамин доктор Риадам обращение кунанд марҳамат биёен адресҳоро указат кардем ноли бонк менависем ана читон гуфтанем ҳамин видеоро ҳатман роӣ кунем падилитсия кунем ки то дигар бародаро бубинаё кофта нагарда ки ҷо обращение кунад пеши ки равад нархи ҳама арзон дар ҳамин ҷо мебиёен айрӯи нархномаҳошон ҳаст ҳамаша дида айрӯи нархнома маҳқул шуд баъд кор мекунем маҳқул нашуд кор намекунем мақсад чӣ хеле ки ҳаст ягон фреб дурӯғ нест. Салом алейкум бародарони азиз. Ман табиби хирург, онколог, маммолог ҳастам. Дар клиникаи доктор Риадам аспирин мебошам. Дар клиникаи мо ҳамаи намуди бемориҳои ҷарроҳӣ табобат карда мешавад. Ман барои халқи худ хизмати худро мерасонам. барои муҳоҷирони худ хизмати худро мерасонам. Машаллоҳ гап надорам бародарҷон зинда бош. Салом алейкум. Ман Розиев Руслан, табиби кӯдакона детский врач, яъне ки дар клиникаи медицина Риадам кор мекунем, марҳамат кунед. Дар ин ҷо тамоми бемориҳои кӯдакона табобат карда мешавад, аз он ҷумла бронхит, тамоми аз ҳама намуди бемориҳои кӯдакона дар ин ҷо табобат карда мешавад. Машаллоҳ гап надорам. Салом алейкум бародарон. Ман доктор терапевт дар клиникаи доктор Риадам яъне аспирин кор ва фаъолият карда истодам. Доктори бемориҳои даруна мебошам. Тамом намуди бемориҳои даруна дар ин клиника мо табобат мекунем, пешгирӣ мекунем. Инчунин ҳама намуди хизматрасониҳо дар ин клиника гузарода мешавад. Мо ҳама вақт дар хизмати халқи тоҷик тайёр мебошем. Дар канали Акай Коля подписаться мекунем, поделиться мекунем, видеоро Акай тасвир мекунем. Гап надорам. Салом алейкум бародари гиромӣ, ман доктор уролог дар клиника аспирин. Дар клиникаи мо ҳама намуди бемориҳои урологӣ ташхис ва табобат карда мешавад. Аз он ҷумла дар клиникаи мо ҷарроҳиҳои хурди урологӣ, эндоурологӣ ва инчунин ҷарроҳиҳои лапароскопӣ гузаронида мешавад. Чунин дар клиникаи мо узви замонавӣ замонавӣ ҳаст ки барои муоинаи беморон истифода бурда мешавад. Биёед ба маркази клиникаи аспирин будлева 4 дар метро Билаева ва Калуская. Машаллоҳ гап надорам. Гинекологӣ. Дар ин ҷо мо ба ҳама намуди бемориҳои гинекологӣ ёрии худро мерасонем. Яъне ки аввал муоина, барои муоина кардан мо дар ин ҳуҷра дорем колпоскоп, яъне ки барои муоинаи узвҳои ҷинсии завҷа истифода бурда мешавад. аппарати узи замонавӣ
که با همه نمودی بیماری‌ها ما می‌توانیم که یعنی با این واسطه یعنی تشخیص گذاری کنیم و همچنین کریستال‌های گینکولوژیکی. این برای زن‌ها، آپاها و مادرها دکتری گینکولوژی ما دکتر مفتونه که متخصص خیلی پر تجربه و همچنین در امون سوهای خود خیلی بخواه هستند. این حال برادرجان در کابینت گینکولوژ وارد شدیم. مقصد این دخترک بنیمونه دختری خوب، دختری با آپد. ای سببی که ای دیگه کجوگیه؟ توجیک مفتونه. توجیک؟ بله بله. ها توجیک موشه خبر چطوره؟ اونا میزنن همون گام زنن. ما خیلی کنیم آذربایجان هایی همی گفتیم گام نزنن. چیست توجیکی باشه؟ خیلی انشالله می بیایم پیش شناس میشه دوستان. اینجا کابینت چیه؟ اینجا اونجای دکتری گوش گلو بینی یعنی لور و دکتری چشم افتالمولوژی. افتالمولوژی لور ها؟ گل بینی، گوش گلو بینی. این با دکتری چشم. اینا برادرجان چه خیلی که ختم ایدان خیلیش فهمیدیم برادران دکتری گوش گلو و بینی. مقصد با درجه افتالمولوژ دکتری چشم هم هستن. لبای چیزی همیشه ما در کار خدا اولش بیمار نشویم دیمش هم بیمار کشیدن یکم وچیره در همین نمره در بالای اکران در زنگ میزنیم اینو من میبین انشاءالله برادرای ما برادرای شهر هیشتران همین شخصی هوی کردگان کلینیکه انشاءالله سکتکایی که خیلی گراندیوز می بابوگی هم میدونی چه معنی داره؟ چه معنی داره بابوگی؟ ما خود یادید برای همین مهاجران تاجیک 50% کشور با هم می‌شناسیم. با هم خدمت است. 50% ای چند آخر؟ هم می‌شناسیم. گفتم 50% تو بگیم. به پل بوده. به نهایت همین بابوگیش میدونی چه خبر میشه؟ نمیدونی؟ بابوگیش بابا پنسانه را فهمیدی خیلی خیلی با پنسان زندگی داره. با چی کم متد داره؟ اوجای دیگه مون. این حال قرار داریم در حجره دکتری تراپی. در این حجره ما اساساً کسایی یعنی که تراپیست بیماری که داخلی هستن یعنی توابط میکنه. ما در این حجره EKG داریم. EKG داریم که این همه گونه رسمایی که انجام میدید یعنی که این گونه بیماری‌ها رو توابط میکنیم انجام. همین گونه تنی بله. عضوهای داخلی. بله. این حجره برای بیماری‌ها معاینه و توابط در این حجره گذارده میشه. باقی سربلند خانواده زنده و سلامت لایک کامنتر و پادپیس فراموش نسازید زنده باشید.